салом алейкум дӯсто, мухлисои шабакаи молбозор. Як сар моли сершир мана дӯсто пешкаш шумо мегардонем. Мол бошад дар шаҳри Истаравшан, зоти чорне пёстр голштин қати гибрид шудагӣ. Моли аниқ сершир 35 литр шир додос. Чандум зоиш буд? Дуюм зоиш дӯсто. Моли гигант, бениҳоят моли фасон, калон, ғавсам, баландам дӯсто. Боз соҳиби мол гуфтосиянги агар нағз бонӣ кунанд, агар 20 литр саҳар, 20 литр бегоҳ, яъне 40 литр шир дӯсто. гӯсолаш бошад 15 рӯза ғуноҷинча. Ҳоли сари шир будааст дӯсто. Масали нархаш бошад 59 000 сомон гуфтосиянд. Муомила, доставка ҳамаша гап мезанем. Хай моли калон кай омада хердори аниқ бошад омада пеш мебинтон. шаҳри Истаравшан, деҳаи Суркалба дӯсто мол. Хай номеро телефоншо мемонам. Занг мезанетон, алоқа мебароитон. 40 литр шир 59 000 сомон. Муомила, доставка ҳамаш аз худи соҳиби мол. Марамат. Касоне ки моли сершир кофта гаштагӣ боштон, ҳаракат кунед тарафи Истаравшан. Саломат боштон. Ҳамо барои кор.